Салом алейкум. Имрӯз 5 майи соли 2026 қарор дорем дар боғи мо дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. Мо имрӯз дору мезанем бар муқобили шакарак, тилеа меган русош. Ана бинед, мо як мартиба задем, ин мурда рафт ҳамашу, мана бинед. ҳоли бо зиндашам ҳаста? Он сафедош зинда бошад. Не, одатан ин кабут ҳасту, лекин бо зиндашам ба гумонам ҳаст. Мурдагиш сиёҳ шудагию. боло ин нигоҳ накардам, мо пеш аз борону задагӣ будем, баъди борону бо ин бисёр шуд, боз мезанем. Чӣ дору мезанем, ҳозир ба шумо нишон медиҳам. Ана вақте ки баргоҳи шафтолии шумо, бодоми шумо, ноки шумо ҷинҷак мезанад, дар қатори ки вай касалам ҳаст, касали ҷинҷак, боз ман ҳамин хел ҳашарот ҳам ҳаст, дидида. акнун ман доруро ба шумо нишон медиҳам. номи дору актара. мо якум мартиба супертоп задагӣ будем, ҳамаша куштем, бо ин дафъа актара мезанем. Актара инро аз мағозаи Хуршед аз гардиши Гулбута Корвон шаҳри Душанбе харидан мумкин аст. рақами 07811 8383 телефонаш 07811 8383. ватсапашон ҳамин. метавонед як ин доруро не бисёр доруҳоро харидор кунед. ин актараро худаш Хуршед ба ман навишта дод. 5 грамм дар 10 литр об. дуруст? Ана ин шинаки болои ҳамин худаш аст. болои дан чапакуша ана михе буд гира кун. Шинаки ҳамин аст. 10 резет. 5 грамм дар 10 литр об аст. ин вай мо 18-20 литраки аст, мо 10 грамм андозем. бинед, иста 10 грамм гирифтем. Не 10 грамм шудме. истед ман нишон диҳам ки бачаҳо бинанд. бинед, не ҳоли кам аст. ҳоли каме дига андозед. баробар ба 10 шавада. ана 10 шуд. ана баробар ба 10 шуд. акун ҳамин 10ро мо дар ҳамон 1 сатил об мерезему обро омехта мекунем. дар 10 литр об омехта карда дар зарфи дорушапак, дорузанак мерезем. аз болаш бо оби тоза мерезем, пур мекунем ва дарахтро мешӯем ба пуррагӣ. он тарафро шуста нишон айтем, ҳамин даруни беруни ҳамин тагои баргҳо қатӣ мезанед ки то ҳамун ҳашарот рафта расаду ҳашарот мурад. ҳамидуран азиз, ана михел буд дорузани мо. дорузанаки мо барқӣ ҳаст, қувваи барқ қатӣ кор мекунад. мана омехта кардем, мезанем. дар қанот худо бошад ва худо нафл бошад, як лайк монед.